дар қисми ҷанубии Парагвай боришоти шадид боиси обхезӣ гардид. Дар натиҷаи боришот сатҳи дарёҳо баланд шуда, он ба минтақаҳои аҳолинишин маҷро гирифт. Вобаста ба офати табиӣ 10 000 аҳолӣ ба ҷойҳои бехавф кӯчонда шуданд. Ҳукуматдорон сокинони аз обхезӣ зарардидаро дар хаймаҳои муваққатӣ ҷой намуданд. Ҳавошиносон чанд рӯзи дигар идома ёфтани боришот дар Парагвайро аз эҳтимол дур намедонанд. Барои бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ, кормандони хадамоти марбута фаъолият доранд. То ҳол дар бораи ҳалокшудагону захмиён маълумоти дақиқ дода нашудааст. дар штати Морелоси Мексика гурӯҳи силоҳбадасон ба нақлиёти кормандони сохторҳои қудратӣ ҳамла карданд. Дар натиҷа 5 нафар ба ҳалокат расида, чанд каси дигар захмӣ шуд. ҳодиса дар шаҳри Пуэнтла де Исла, ки дар қисми ҷанубу ғарбии штати Морелос ҷойгир аст, ба қайд гирифта шудааст. гурӯҳи силоҳбадасон ба нақлиёти кормандони мақомоти қудратӣ ҳамла карда, аз маҳалли ҳодиса фирор намуданд. дар штати Халискои Мексика кормандони мақомоти полис матфани дастаҷамъонаи 35 нафарро, ки аз ҷониби гурӯҳҳои силоҳбадаст ба ҳалокат расонда шудаанд, пайдо карданд. матфани дастаҷамъона дар минтақаи Сапопани штати мазкур ошкор шудааст. ба гуфтаи ҳукуматдорон, гурӯҳҳои ҷиноятпеша сокинонро қатл карда, барои рӯйпӯш намудани ҷинояти содиркардаашон ҷасадҳоро якҷоя дафн мекунанд. кормандони мақомоти полисии шаҳри Лос-Анҷелеси Штатҳои Муттаҳидаи Америка махфигоҳи яроқу муҳимоти ҷангиро дар ҳаҷми махсусан калон ошкор карданд. ин миқдор яроқ дар яке аз минтақаҳои марказии шаҳраки Холби хез ёфт ва мусодира карда шуд. мувофиқи гузориши расонаҳои хабарии маҳаллӣ, қисме аз яроқи пайдо гардида ба асри 19 тааллуқ дорад. кормандони мақомоти полис дар робита ба нигоҳдории зиёда аз 1000 адад яроқ як нафарро боздошт карданд. дастгиршударо барои нигоҳдории ғайриқонунии яроқ 8 сол маҳрумият аз озодӣ таҳдид мекунад. арзиши яроқу муҳимоти ҷангии мусодирашуда беш аз $1 миллион ташкил медиҳад. муайян карда шудааст, ки дар таҳхонаи манзили истиқоматӣ коргоҳи ғайриқонунии истеҳсоли яроқ фаъолият мекардааст ва яроқи истеҳсолшуда ғайриқонунӣ фурӯхта мешудааст. қувваҳои ҳарбии баҳрии Либия дар қисми ғарбии баҳри Миёназамин зимни амалиёти махсус 147 гурезаро наҷот доданд. дар амалиёти аввал, ки дар соҳилҳои шаҳри Зовия роҳандозӣ гардид, 68 гуреза наҷот дода шуд. дар миёни гурезагон 16 зан ва 4 кӯдак низ ҳаст. аз сабаби идомаи нооромиҳо дар кишварҳои шимоли Африқо ва Шарқи наздик, сокинон фирор намуда, тавассути Либия роҳ сӯи кишварҳои Аврупоро пеш мегиранд. дар аксар маврид, дар натиҷаи ғарқ шудани киштӣ ва қайиқҳои гурезагон дар баҳри Миёназамин даҳҳо нафар ба ҳалокат мерасанд. муҳофизони наздисоҳилии Марокаш дар баҳри Миёназамин 117 гурезаро, ки шаҳрвандони кишварҳои Африқо мебошанд, аз ғарқшавӣ наҷот доданд. гуфта мешавад, ки муҳофизони наздисоҳилӣ ҳангоми аз назаргузаронии баҳр 3 қайиқи резиниро, ки бо он гурезагон шино мекарданд, мушоҳида намуда, гурезагонро наҷот дода ба қароргоҳи муваққатии шаҳри Надор интиқол доданд. дар як бинои дуошонаи истиқоматии вилояти Ростови Федератсияи Россия таркиш рух дод. дар натиҷа 2 нафар ба ҳалокат расида, 2 каси дигар ҷароҳат бардошт. таркиш дар ошонаи дуюми бино ба амал омада, қисме аз онро хароб кард. барои бартараф намудани оқибатҳои таркиш дар бинои истиқоматӣ, кормандони хадамоти марбута фаъолият доранд. тибқи иттилои пешакӣ, сабаби таркиш дар бинои дуошонаи истиқоматии вилояти Ростов дар таркиши зарфи гази табиӣ арзёбӣ мегардад. кормандони сохторҳои қудратии Алҷазоир дар қисми шимолии музофоти Тизи Узу як террористро нобуд карданд. пас аз амалиёт яроқ ва муҳимоти ҷангӣ ёфт ва мусодира гардидааст. мувофиқи маълумоти кормандони сохторҳои қудратии Алҷазоир, террорист нақшаи ҳамла ба маконҳои серодамро доштааст. дар 16 минтақаи Федератсияи Россия сӯхтори беш аз 1000 идома дорад. ҳолати мураккаб дар кишвари Забайкал, вилоятҳои Челябинск, Иркутск, кишвари Красноярск ва ҷумҳурии Тува ба қайд гирифта шудааст. аз сӯхтор зиёда аз 40 000 гектар майдони ҷангал дар ин кишвар зарар дидааст. шабона рӯзи охир гурӯҳҳои оташнишон 138 сарчашмаи сӯхторро хомӯш намуданд. дуди ғализи сӯхтор ба минтақаҳои аҳолинишин наздики беш аз 1000 паҳн шуда, сокинон ба мушкилӣ дучор гардиданд. дар ин робита дар чанд минтақаи Федератсияи Россия ҳолати фавқулода эълон карда шудааст. дар Сингапур ҳолати ғайричашмдошт ба қайд гирифта шуд. гирдбоде, ки дар баҳр бархост, минтақаҳои назди соҳилиро фаро гирифта, чанд хиёбон зери об монд. гирдбод ҳамагӣ 20 дақиқа идома карда, он сокинонро ба ҳарос овард.
Gracias. Ahí le lleva. Chao. Ahí le llevo. Allá se va. Santa Cruz de la Sierra de la Mañana. Ahí se va. Este es una ola. Le llevo. Le llevo. Le llevo. ¿Qué va nomás? Por Dios. Miren esto es el buricao. Miren lo que es el buricao. Déjense de joder. Un perro, un gato. El hombre estaba atrás. Ahí ya sale el chico, mira, ahí sale el chico. No va a alcanzar. Marco, te está yendo por el auto, mamá, todo me mira. Ahí.